Ассалому алайкум, бародарои тоҷик, подписчикои канали Таҷик Строй. Бародаро, дар навори имрӯза барои шумо ҳамин нархҳои ҳавоёро бозори Султони Кабир рафтем, сиёмка кардем барои шумо. Бародаро, қарор дорем дар бозори Султони Кабир. Инаи абоёе ки шумо мебинем, бародаро, абоёи Россияе. Поло моиши нархи як рулон абой 130 сомон ай. Бо арзон мекунанд, 120 намедиҳанд. 10 квадрата мегирад. Як хонаи 3/4 ёки 3/5 5 рулонаш мегирад. Инаи абоёе ки шумо мебинем, бародаро, иёш нархаш ай 200 сомон боло ай. И 100% моиши ай, абоёи Украина ай, 100% моиши ай. Нархаш 220, 230, 240, 210 ҳар хеле нархошон ҳабо савдо мекунем мегирем. Инаишам, бародаро, нархошон 220, 210 ҳар хел средни нарх. Ами ё 100% моиши ай, бародаро, ёрам 10 квадрата як рулонаш. Неки ҳами ҳар як рулон хоҳӣ нахоҳӣ як 3 квадрат мусор мебурорада. 2 квадрат гил ба гил боша, расход дора худ ба худ. 3 рулон зиёд наметавад, 3 литр зиёд наметавад, бародаро. Инешам 100% моиши ай, нархаш 220 сомон, бародаро. 220 сомон и 100% моиши ай. Бародаро, канала дастгирӣ кардан дар ёдтон набурорем. Канала дастгирии шумо пешравии мо ай. Бародари тоҷиктон дастгирӣ кунем, канали мо пешрава. Иншаалло дар ҳақтон дуо мекунем дар ин моҳи шарифи Рамазон. Инаи абоё ҳамааш, бародаро, ай 200 боло ай, 100% моиши анд. Ай 200 сомон боло як рулонаш. Нархи як рулонаш ай 200 сомон боло. Як хонаи 3/5 ҳичи нарава, 5 рулон мерава. 5 рулон спокойно мерава. Ина бародаро, сафедаш гилои тоқа-тоқа. Барои меҳмонхона аҷоибот ин абой. Тамоми цветаш ҳастай. Ина люстрои тори сартона мебинед, барои люстроҳо нархаш 550 сом, 650 сом, 700 сом ҳар хел нарх дорад. Неки круглиё 550. Ина шолшолакдорош, бародаро, нархош ай 650 боло ай ҳамаидаш. Инаи абоёе ки шумо мебинед, бародаро, и абоёам абоёи Россия ай, абоёи Поло моиши ай. Як рулонаш 10 квадрат ай. Нархаш 130 сомон да як рулон ай. Як хонада 5 рулон, хона 5 спокойно мерава. Бисёртар ҳамин хонара вақте ҳисоб карде, бародаро, ба лист ҳисоб кунед, хуб мешаст. Ҳамин як рулони любой абой 3 лист метавад. 3 лист зиёд наметавад, дигараш расход мешавад. Мешава агар мобайида пайвандӣ кунӣ, ямоқ кунӣ, 4 лист метавонӣ бигирӣ. А так 3 лист метавад, бифорад ки чотка биёяд. Нархаш 120 сомон ай мебояд шумо бибинед. Боқӣ дар амони Аллоҳ, бародаро. Шуморо тамошои хуб далш тамошо кунед, бародаро. Инаи абоишам 120 сомон ай. Як рулонаш, бародаро. Абои Поло моиш ай, моиши 100% нест ай. Ишам 120 сомон, бародаро. Бараш 1.6 ай, рулонаи калон ай, 10 квадрат ай. бародаро, канала дастгирӣ кардан аз ёдтон набурорем. Дастгирии шумо пешравии мо ай. Боқӣ дар амони Аллоҳ. Аллоҳ нигаҳбонтон боша. рамазон муборак бар ҳаматон. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم